дар ноҳияи нуробод бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон маркази нави хизматрасонӣ мавриди истифода қарор гирифт. Иншоот дорои коргоҳи коркарди тунука, коргоҳи истеҳсоли дару тирезаҳои пластикӣ, коркарди чӯб, коргоҳи истеҳсоли хиштҳои сементӣ ва нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ мебошад. дар ошёнаи якуми марказ фурӯши маводи ғизоӣ ва дар ошёнаи дуюм фурӯши либосу пойафзол ба роҳ монда шудааст. маҷмӯаи хизматрасонӣ дар шаҳраки Дарбанд сохта ба истифода имрӯз дода шуд, ки аз 4 қисмат иборат аст. қисмати якум ин коркарди чӯбу тахта барои сохтмони манзили истиқоматии шаҳрвандон, нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ, ҳаммом, инчунин маркази савдо, коркарди чӯбу тахтаи пластикӣ ба истифода дода шуд. ин шаҳодати он аст, ки рӯз то рӯз ноҳияи Нуробод ободу зебо гардида, минбаъд шаҳрвандони ноҳияи Нуробод бо сиёсати хиратмандонаи ҷаноби олӣ кӯшиш ғайрат мекунанд, ки ба ҷашни 30-солагӣ якчанд иншоотҳои хизматӣ ба самти мардум расонанд. минбаъд сокинони водии рашт метавонанд аз ин намуди хизматрасониҳо дар ноҳияи Нуробод дар сатҳи баланд баҳравар шаванд. маркази хизматрасонӣ аз тарафи бародарони соҳибкор маҳмадёруфҳо дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ёдоварӣ аз дастгириву таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба фаъолияти соҳибкорӣ бунёди иншоотро барои қонеъсозии талабот ба ин намуди хизматрасониҳо муҳим арзёбӣ карданд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз мо соҳибкоронро пайваста дастгирӣ мекунад. ҳама ин дастгириҳое ки буданд, мо дар ноҳияи Нуробод як муаҷмӯаи калони хизматрасониро ба истифода додем, ки дар инҷо 50 нафар бо ҷойи кор таъмин шуданд. корҳои сохтмонӣ дар иншоот соли 2017 оғоз гардида дар рӯзҳои таҷлили ҷашни ваҳдати миллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. бунёди иншооти хизматрасонӣ дар заминаи дастгириҳои ҳукумати мамлакат сурат гирифта, дар доираи амалишавии ҳадафҳо ҷиҳати ба шуғли доимӣ фаро гирифтани аҳолӣ 50 нафар ба ҷойи кор таъмин шуданд. масоҳати умумии бино 3462 метри мураббаъро ташкил медиҳад. соҳиби ҷойи кор шудем, ҳаракат мекунем, меҳнат мекунем, ки мақсад ба талаботи замон, ба талаботи халқ, ба талаботи мақсад муштариёнму ҷавобгӯ бошанд. соли 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон кардагиянд. мо ҳамин ҳунарҳои мардумӣ мехоҳем, ки зиёдтар сайқал диҳем пешкаши мардуми худ ва сайёҳоне, ки аз дигар ҷо меянд, пешниҳод кунем. ҳамзамон дар ҳамин ҷо хони идона ороста шуда аз тарафи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба зиёда аз 50 нафар ятимони кул чун анъанаи неки аҷдодӣ тӯҳфаҳои идона тақдим карда шуд. ин тадбири муҳим дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни ваҳдати миллӣ хушҳолии наврасони бо амри тақдир ятиммондаро афзун намуд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастгирии ятимону оилаҳои ниёзмандро дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон махсус таъкид намуданд. ятимону оилаҳои ниёзманд дар арафаи ҳар як ҷашну маросим ҳавасманд гардонида мешаванд.